Салом алайкум, бародаро. Ин омадем Портер бозори шаҳри Хуҷанд. Бародаро, аз нарх нави Портер бозори Хуҷанд шуморо бохабар месозем. Ба канал обуна шавед ва лайк монданам фаромӯш накунед, бародаро. Ҳамо лайка камтар бисёртар кунед, бародаро. Мо ям мотиватсия шавад, омада омада барои шумо съёмка кардан мегирем. Аз шумо дастгирӣ фақат ҳамун лайк. Тамом, бародаро. Рафтем. Официальная регистрация в Москве. Регистрация. Продленная регистрация через МФЦ. Напишите на WhatsApp. Имеет большой стаж в Москве. Ина, бародаро, марҳамат, Кия Бонго будааст. Мошин вагони солаи 2014, мотора 133. Бародаро, мошин ҷалзо мекунем, хуш шурӯъ нигоҳ кунед, якте лайка бизанед. Рафтем. Ҳолати баллонош, бародаро, нахпанав. Шишта баллон нахпанав. Электропакет, кожаный салон, коробкаш механика, мультирул, кондиционер дора, бародаро. Ҳолати салонашам бад не, бародаро. Ин ҳолати тагош. Тагошам тозача. Запаски қафош, ин запаски пешаш будааст, бародаро. Документош созона. Документ дора. Техосмотр, утилизация дора, бародаро. Нарх чанд? Нархша, бародаро, 130 ҳазор сомон гуфтасиян. Мошин боз савдо мешавад. Харидоро бошад, марҳамат, номере мебинем, занг зада мошина савдо кара бигирем. Чо кунам? Ами 92 893 13 23 даст не. Бо нархи даст раст, бародаро, 130 ҳазор гуфтасиян. Савдо мешавад. Марҳамат. Ина, бародаро, марҳамат, Портер 2 будааст. Мошин вагони солаи 2014, мотора 133 CRD. Бародаро, мошин ҷалзо мекунем, хуш шурӯъ нигоҳ кунед, якте лайка бизанед. Ҳолати баллони пеш қафо инамихе сасяни, бародаро. Электропакет, регулировка боковинка, мебельный салон, кожаный салон, коробкаш механика, кондиционер дорад. Оз пробегша мепурсем. Пробегаш чанд ина? Пробегаш чанд? Дусахта? Дусахта ҳазор пробег дора, бародаро. Запаскаш набудааст, на? Нархша, бародаро, 110 ҳазор сомон гуфтасиян. Мошин боз савдо мешавад. Ина харидоро бошад, марҳамат, номере мебинем, занг зада мошина савдо кара бигирем. На ин номеро 92 783 66 06. Харидоро успеть кунед. 110 ҳазор мошин боз савдо мешавад. Бародаро, марҳамат, Портер 2, мошин вагони солаи 2016, автомат будааст. Мотор 133 CRD. Ҳолати баллонош, марҳамат. Бародаро, марҳамат. Электропакет, регулировка боковинка, мебельный салон, кожаный салон, мультирул, коробкаш автомат гуфтем, кондиционер дора, монитор, пробегшам мепурсем. Ин ҳолати ин нарха шампу. Бародаро, техосмотр, утилизация дорад, нархши 130 ҳазор сомон кисиян, мошин боз савдо мешавад. Харидоро бошад, марҳамат, номере мебинем, занг зада мошина савдо кара бигирем. 92 3 98 21 94 680 40 04. Харидоро, марҳамат. Бародаро, марҳамат, Портер 2, мошин вагони солаи 2014, мотора 133 CRD. Бародаро, мошин ҷалзо мекунем, хуш шурӯъ нигоҳ кунед, якте лайка бизанед. Рафтем. Ҳолати баллонош сасянаш немихе, бародаро. Нахпанам. Ин ҳолати салонаш. Электропакет, регулировка боковинка, кожаный салон, мебельный салон, коробкаш механика, кондиционер дорад. Пробегаш чанд? Короче, 200 не, а? 115 мемехеб даст. Якта запаски пешжани запаска. Ҳардушайми? А, яктай болошме. Документош хе? Техосмотр утилизация дорад. Нарх чанд аст? Нархша бардоро 125 000 сомон гуфтасян. Мошин боз савдо мешавад. Харидоро бошад, марҳамат, номери мебинем, занг зада мошина савдо кира бигирем. 92 735 26 90 88 295 60 06 будааст. Харидоро марҳамат. Бардоро марҳамат, Портер 2 будааст. Мошин вагони соли 2015, мотора 133 CRD. Бардоро мошин чанд мекунем, хуш шуда нигоҳ кунед. Якте лайка бизанед. Рафт. Ин ҳолати балонаш бардоро. Та электропакет, регировка боковинка, мебельный салон. Та инҷа мультирул, коробкаш механика, кондиционер дора бардоро, кожаный салон. Вай, борт тушкаги бардоро. Монитор. Нарх чанд гуфтастӣ? Бародаро, нархши 120 000 сомон сиям, мошин боз савдо мешавад. Харидоро бошад, марҳамат, номерашон 92 770 67 79. Марҳамат, бародаро. Бародаро, марҳамат, Портер 2 будааст, мошин вагони соли 2014, мотор 133 CRD. Хе бортдор будааст, бародаро. Ҳолати шишта балонаш напана, бародаро. Электропакет, регировка боковинка, мебельный салон, кожаный салон, коробкаш механика, кондиционер дора, бародаро. Пробегаш чанд тила? 48. 28, 20. А 2 соат боло ме? 280 000 пробег. Запаскаш ҳаст. Документош хе? Документош хе? Техосмотр утилизация дора, бардоро, нархше 100 чанд ти? 120 000 будааст. Савдо мешавад. Харидоро бошад, марҳамат, номерашон 92 716 64 14 92 810 05 24. Харидоро марҳамат. Успех кунед, бардоро. Марҳамат, Портер 2 будааст. Соли 2014, мотор 133 CRD. Мошин ча азо мекунам, хушрӯ нигоҳ кунед, яке лайка бизанед. Ҳолати шишта балонаш, марҳамат, бардоро. Полный наворот будааст. Ин ҳолати салонаш. Электропакет, регировка боковинка, мультирул, коробкаш механика, кондиционер дорад, пробегаш 293 000 будааст, кожаный салон. Ин сандуқошам будааст. Документо че? Сафоиза 108 000 нарха. Нарха 108 000. Документ техосмотр утилизация дорад. 108 000 нарха будааст, бародаро. Документош техосмотр утилизация дорад. Рақамош 92 760 29 29. Кондиционер 100% кор мекунад, рӯи кондиционер монда кайф кештиян соҳибаш. Марҳамат, бародаро.